режими тоҷик блогнависони мустақилро боздошт мекунад. дар тоҷикистон ягон ҳукми сафедкунӣ содир нашудааст. муҷозот барои фейк дар бораи артиш. режими тоҷик дар моҳҳои ахир аз болои рӯзноманигорон ва блогнависони мустақил фишорро афзоиш додааст. ҳамин тавр рӯзи 4 июл чанд тан аз фаъолон дар суҳбат бо озодӣ аз он изҳори нигаронӣ карданд, ки мақомоти интизомӣ бидуни пешниҳоди ягон қарори қонунии мақомот телефонҳои мобилии онҳоро барои тафтиш мусодира карданд. қаблан дар моҳи июн собиқ блогнавис ва рӯзноманигорони мустақил Далери Эмомалӣ ва Абдуллои Ғурбатӣ, ки ба ӯ ҳамчун наворбардор кӯмак мекард, боздошт шуда буданд. онҳо дар шабакаи ютуби Далери Эмомалӣ гузоришҳо дар бораи мушкилоти ҷомеа ва матолиби ифшоӣ марбут ба мансабдорон нашр мекарданд. дар ҳоли ҳозир алайҳи ҳарду парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Далери Эмомалӣ бо қисми 1 моддаи 259, қисми 2 моддаи 346 ва қисми 2 банди 3 моддаи 307 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон айбдор дониста мешавад. нисбати Абдуллои Ғурбатӣ, додситони ноҳияи Шоҳмансур, тибқи қисми 1 моддаи 328 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне истифодаи зӯроварӣ нисбати намояндаи давлат, парванда боз карда шудааст. Шариф Қурбонзода, намояндаи додситонии кулли Тоҷикистон, рӯзи 15 июл дар нишасти матбуотӣ дар Душанбе аз сарнавишти боз ду хабарнигор ва блогнависи мустақил Завқи Бек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода хабар дод. рӯзи 13 июл раёсати тафтишоти Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон алайҳи Завқи Бек Саидаминӣ тибқи моддаи 307 қисми 2 банди 3, яъне даъватҳои оммавӣ барои бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ боз шуда тафтишоти пешакӣ оғоз гардид, гуфт Қурбонзода. дар ҷараёни тафтишот иртиботи Завқи Беки Саидаминӣ бо ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва гурӯҳи 24 муайян шудааст. Шариф Қурбонзода ҳамчунин изҳор дошт, ки блогнавис Абдусаттор Пирмуҳаммадзода рӯзи 9 июл барои итоат накардан ба талаботи қонунии намояндагони полис боздошт шудааст. ба гуфтаи ӯ, Пирмуҳаммадзода дар бинои Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат қарор дошта то 19 июл дар боздоштгоҳ боқӣ мемонад. яке аз наздикони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода қаблан дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфта буд, ки маъмурони интизомӣ телефони дастӣ ва кортҳои бонкии рӯзноманигорро мусодира карданд. аз шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ ба ӯ занг зада гуфтанд, ки телефони дастӣ ва кортҳои бонкиро аз шӯъба гирифта метавонад. ӯ рӯзи 9 июл вориди бинои полиси шаҳр шуд ва аз он замон то ҳол бедарак мебошад, гуфт ӯ. блогнавис Завқи Бек Саидаминиро рӯзи 8 июл дар Душанбе дар назди яке аз нуқтаи мошиншӯӣ боздошт ва ба шаҳри Ваҳдат бурданд. кормандони собиқи радио ва телевизиони Тоҷикистон Завқи Бек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода солҳои охир бо блогнависӣ машғул буданд. дар нашрияҳои худ аксаран режими кунуниро зери танқид қарор медоданд. ана бадбахт, ана корманди ҳифзи шермуҳаммади Шоҳиён, раиси Додгоҳи Олии Тоҷикистон, рӯзи 14 июл дар нишасти матбуотӣ дар Душанбе гуфт: дар нимсолаи аввали соли 2022 додгоҳҳои Тоҷикистон 5508 парвандаро баррасӣ карданд ва як ҳукми сафедкунӣ содир нашудааст. раиси Додгоҳи Олӣ изҳор дошт, ки дар натиҷаи фаъолияти хуби мақомоти тафтишотии пешакӣ ягон ҳукми сафедкунӣ содир нашудааст. нисбати ашхосе, ки ҷиноят содир накарданд ва ё шахсоне, ки то ҳол гуноҳашон исбот нашудааст, барои оғоз кардани парвандаи ҷиноӣ ҳоҷат нест, афзуд Шоҳиён. созмонҳои дифоъ аз ҳуқуқи башар ва нозирон пайваста аз фаъолияти ниҳодҳои додгоҳӣ ва тафтишотии Тоҷикистон интиқод мекунанд. тибқи маълумоти расмӣ, дар солҳои 2020-2021 додгоҳҳои Тоҷикистон дар бораи тақрибан 22 000 парвандаи ҷиноӣ ҳукм содир карданд, ки танҳо 12 парвандаи ҷиноӣ сафед карда шудааст. дар Тоҷикистон мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ барои барқароршавии ҳақиқат ғамхорӣ намекунанд. натиҷаи ифшои парванда барои онҳо муҳим аст. аз ин рӯ онҳо барои ба даст овардани иқрор аз боздоштшудагон ба ҳар гуна усулҳои мавҷуда муроҷиат мекунанд. сипас он далели асосии ҳукми додгоҳӣ мегардад. ҳамчунин мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар мубориза бо дигарандешон ва мухолифони режим имкони пурраи ихтиёр доранд, ки дар ин самт онҳо метавонанд ба зудӣ дар мансаб боло раванд.
аз ин рӯ бофташавии парвандаҳои ҷиноӣ бо истихроҷи иқроршавӣ тавассути шиканҷаи бераҳмона хеле маъмул шудааст. додгоҳҳо дигар фикр намекунанд ки ин эътирофҳо чӣ гуна ба даст оварда мешаванд. додгоҳҳо бо қарори раисҷумҳури кишвар таъин мешаванд ва албатта онҳо таъин шудани худро бояд сафед намоянд, мегӯяд як ҳамсоҳибати хабарҳо аз Душанбе, ки аз вазъи мақомоти қудратӣ воқиф аст. мақомоти Тоҷикистон нақша доранд ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, ки муҷозот барои паҳн кардани маълумоти бар дурӯғ ё тасдиқнашуда ва беасос дар бораи артиши миллӣ дар шакли ҷарима ё ҳабси маъмуриро пешбинӣ мекунад. тарҳи дахлдори қонун дар бораи ислоҳот аз ҷониби Вазорати Дифои Тоҷикистон таҳия ва пешниҳод шудааст. дар ин бора Оҷонси иттилоотии Ховар хабар медиҳад. Вазорати Дифоъ тавзеҳ дод, ки ин тағйирот ба хотири ҷилавгирӣ аз паҳн шудани маълумоти бардурӯғ ва носанҷида дар бораи шароити хидмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ва ё маъракаи даъват ба хидмати ҳарбӣ тавассути васоити ахбори омма, интернет, шабакаҳои иҷтимоӣ пешбинӣ шудааст. дар байни аҳолӣ паҳн кардани ҳар гуна маълумоти бардурӯғ дар бораи қувваҳои мусаллаҳ фоизи бовариро ба онҳо ва дастгирии аҳолӣ коҳиш дода, ба обрӯю эътибор ва мудофиаи кишвар таъсири манфӣ мерасонад. қобили зикр аст, ки дар бораи рейдҳои ҷавонон барои ҷалби онҳо ба хидмати ҳарбӣ, инчунин дедовшина дар артиши Тоҷикистон зуд дар васоити ахбори омма ва шабакаҳои иҷтимоӣ маълумот пайдо мешаванд. нозирон бар ин назаранд, ки ин қонун нусхаи комили қонуни мушобиҳи Русия мебошад. 4 марти соли равон дар Русия қонуне қабул шуд, ки бинобар он барои паҳн кардани маълумоти бардурӯғ дар бораи истифодаи қувваҳои мусаллаҳи Федератсияи Русия, инчунин барои амалҳои оммавӣ, ки ба бадном кардани истифодаи қувваҳои мусаллаҳи Федератсияи Русия нигаронида мешавад, ҷавобгарии ҷиноӣ муқаррар шудааст. муҳим он аст, ки ин қонун чанд рӯз пас аз ҳамлаи Русия ба Украина ва дар пасманзари эътирозҳои зидди ҷанг дар Русия қабул шуд. пас аз қабули он фаъолияти бисёре аз расонаҳои телевизионӣ дар Русия қатъ шуданд. Понятно, очевидно, мы же не маленькие дети. Но из общей картины было понятно, что отбиться не удастся. Та пропаганда должна была быть тотальной. Продолжать говорить правду с риском сесть в тюрьму на 15 лет. Ну вот после того, как закон был принят в Государственной Думе, мы поняли, что мы полезнее и нужнее на свободе, и лучше где-то и как-то мы продолжим свою работу, чем если мы сядем на 15 лет, потому мы и приняли решение приостановить работу канала.